дар риёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ба хотири гиромидошт аз қадру манзалати зан модар бахшида ба рӯзи модар ҷаласаи тантанавӣ баргузор гардида ҷашни зебою фархундаро ҳайати шахсӣ бо самимият таҷлил намуданд. зеро эҳтиром ба модар ин осудагӣ дар хонадон ва бақои зиндагӣ буда ҳузури ҷинси латиф сафобахшу зиннатдиҳандаи ҳаёт аст. дар чорабинии тантанавӣ сардори раёсат Абдулло Навҷувонов бо маърузаи табрикотӣ баромад намуда кормандзанони мақомот, собиқадорзанҳо, кормандони техникӣ ва дар симои онҳо тамоми занонро таҳният гуфта номаи шодбошии вазири корҳои дохилиро ба самъи иштирокчиён расонид. зикр гардид ки модар дар ҳақиқат сазовори ҳама гуна қадршиносӣ ва дӯстдорӣ мебошад, зеро ӯ меҳрубонтарин инсон барои ҳар як шахс ба шумор меравад. ба шарофати зан модар ҳаёт дар рӯи замин пойдор ва рисолати пурзаҳмати тарбиятгарӣ бардавом аз насль ба насль мегузарад. маҳз ҳамин фазилату хислати офаридгориву ғамхорӣ мақому мартабаи модарро боз ҳам муқаддасу беназир мегардонад. имрӯзҳо бо шарофати сиёсати некбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақому манзалати зани тоҷик баланд бардошта шуда онҳо таҳти ғамхорӣ ва ҳимояи давлат қарор доранд. дар баробари мардон дар сиёсат ва идоракунии давлатӣ аз ҷумла мақомоти ҳифзи ҳуқуқ самаранок фаъолият дошта баробарии гендерӣ дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дорад. дар сафи милитсия фаъолият кардани занону бонувони матини ирода нишонаи ҷасорат, пуртоқативу фидокории зани тоҷик аст. ба муносибати рӯзи модар бо фармоишҳои роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ якчанд кормандзанони мақомот бо назардошти кордониву масъулиятшиносӣ дар самти иҷрои ӯҳдадориҳои хизматӣ ва сифатҳои шахсӣ бо медалу нишонҳои соҳавӣ, ифтихорнома ва сипоснома сарфароз карда шуданд. ҳамчунин ғолибони мусобиқаҳои варзишии намуди тенниси рӯи миз ва шашка ки байни кормандзанон доир гашта буд, аз ҳарду намуд се нафари ишғолкунандагони зинаҳои ифтихорӣ дар вазъияти тантанавӣ бо тӯҳфа ва ифтихорномаҳо қадршиносӣ гардиданд.